Дар зиндагӣ кори савоб мекунад. Э ҳар ки мара аз ту ҷудо мекунад, э дар зиндагӣ кори савоб мекунад. Э духтарак рӯша сиё мекунад, ошиқ нестай барои пул мекунад. Э духтарак рӯша сиё мекунад, ошиқ нестай барои пул мекунад. Эй, э ошиқ нестай барои пул мекунад. Саломат бошед. Занаку мардак ҳардуш дар хона шиштагиянд, ки яке занак газетаро хондан мегирад. Мега: «Мардаке, дидӣ, дар и газетаи оила аст, газетаи уно зан ба мардай оилаи ҳамхеле». Мега: «Дидӣ, чӣ навистагиан?» Мардак мега: «Чӣ навистагиан ку, бихон». Мега: «Навистагиа, ки 95 фоизи мардҳо духтарбоз ва хиёнаткоранд». Оҳ, гапа би! Мега, ки чӣ хелӣ? Мега: «95 фоизи мардҳо духтарбоз ва хиёнаткоранд, ана 5 фоизи дигар бошад, ки». Мардак мега: «Ана 5 фоизашда моем ма, у 95 фоизашда кор надорам, анам 5 фоизаш маём». Мега: «Охи, бе то охирша бихонам». Мега: «Бихон». «95 фоизи мардҳо духтарбоз ва хиёнаткоранд, ана 5 фоизи дигар боша, ки». Бо мардак мехезам: «Гуфтум, ку, ана 5 фоизашда маём, дигарашда кор надорум». Мега: «Бе, охи, мардакҷон, то охирша бихонам». Мега: «Бихон». Мега: «95 фоизи мардҳо духтарбоз ва хиёнаткоранд, ана 5 фоизи дигар бошад, занак миҷозанд». Барам ки эҳтиёҷ шидан наркор, эҳтиёҷ шидан. Мара мегирӣ? Чӣ дӯст? О, салом алейк. Э, салом алейкум. Чӣ хели, соз? Саломатӣ хуба? Кору бору соз? Ҳама тарафа тинҷи? Чо кади, инҷа зиқ шиштаи? Не, настроение не. Чо кадай настроение та? Намедонам. А куҷо гашти ту? Я Душанбе рафта будам. Э, ага. Ҳама ту зиқ ши, агар чӣ кор мекунӣ, ки настроение соз мешавад? Ҳамиро намедонӣ? Не, охи. Зиқ шам, арӯсумда занг мезанам. Арӯсумда занг мезанам. Я чорта суҳбат мекунам. Тамом, настроение ҷошта меяд, 100% вақтам хуш мешавад. Ҳам хеле мекунӣ? О? Агар не хел ки боша, биё номерои арӯста битай, ман як вақт мо хуш кунам. Оҳ, аҷаб зебоӣ! Оҳ, чӣ дилороӣ! Э, ба дилҳо меҳрубонӣ! Э, дар буд ҷони эй Душанбе, эй Душанбе, пойтахти азизам! Оҳ, ба дилҳо меҳрубонӣ, эй Душанбе, эй Душанбе! Хитка бачаҳо регарҷа биё. Ҷаба, кас набиша. Обсатида. Иззатуллоев носида подсказка кунем, брат. Эй, иди, иди, да панфага, какого нельзя? Овозе мара нафаҳмидӣ? Ака, шлом. Душанбе ҳам Дубайай, Данғара дигарай, санту далахти ҷигар дигарае, ҷигарай қурутов болотарай, шакаров ширинтарай, нони гарми очагӣ далави ӯ дигарай. Ҳай, ҳай, ҳай! Бародарои азиз, инҷа ҳама чи форсӣ гап мезадан, арабӣ гап мезадан, ман ҳеч ша нафаҳмидум. Рости гап, ҳами ҳами қаша фаҳмидум, ки ячи ячи арабӣ гуфтесиян. Ман ҳам қатори ҳамо дорум, намефаҳмам. Ман хая боло кад ёд гирифтан дар кор. Барои забон дони, ҷаҳон дони, бародаро. Барои ҳам фақат бихонем, бихонем, ҳама забонро ёд бигирем. Инам ҷо омадем ужин кунӣ, нафаҳмидем чӣ гап. Бародар, ин роҳбалад мон шидаги ози. О, дар падараш лаълате. Галиши. Эй, чулу биёбоно би дасти кишота би. Я қиртага онум ёви ки бахире. Э, худо. Я борона, я барфа кай бубора. Эй, одамизод, эй, одамизод. Не тоқати хунукӣ дорӣ-ву, не тоқати гармӣ. Шердил! Э, Шердил! Дара кушо? Дара кушо? Худат кушо? Охи, ту андруни кужо каиси ку кушое, бача? Охи, чӣ хел кушом, ки ман берун наём? Э? Ассалому алайкум. Шит, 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 тамом, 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 тамом. Шит, шит. Ака, съёмка кардӣ? Барои Инстаграм, барои ТикТок съёмка кардӣ, охи? Тамом. Ай, чӣ намондиш? Ай, чӣ бай хеле кардӣ, мо торт намехӯрем ба. Ай, чо мекунӣ хурда? Ҳамин мардум бифаҳма, ки ман дар зодрӯзум тор дорум, шид. Ох, ҳамин интернет бифаҳма, интернет бифаҳма, шид. Мегум, ай ҳаҷ омадантам 3 моҳ шид. И ами пеш ай ҳаҷ рафтана иқ камкам меҳрубонӣ мекардӣ, занакҷон мегуфтӣ, асал мегуфтӣ, ҷигар мегуфтӣ. Баъд ай ҳаҷ омаданат дига тамоман меҳрубонӣ намекунӣ. Э, занаки содае, вақте ки одам ҳаҷ рафт омад, ҳоҷӣ шид, дига дурӯғ намегӯяд.